Салому алайкум ва раҳматуллоҳ, бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархи дар треза, каравот, бо стали чӯбӣ, сандуқ, говара, ин чизо бародаро. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва ҳам дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видеонавор лайк биҷиқед. Агар дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед бародарон. Ин чизо ҳамаш аз шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, бозори Фаровон айку, ана муҷоам бародаро. Занг занед, бо савдо мешавад. Бародаро, нархҳои сандуқ, говараро, шкафа, шкафҳои майдак барои телевизормонӣ чизоро ҳастанд, нархҳоша мефаҳмем иншаалло. Ё чандиян ака? 350. Ё 350 ана? И дигариши? 450. Иш 450. И говарао чи? Говаро 500 сом. Говаро 500 сомон бародаро. Ёши? Ёшам 350. 350 муҳрадоро, ҳамаш 350. Иш 300 сом. Иш 300 сом. Бо инаҷа дорум бо 300 сом. Ҳозир. Иш чи говара? 600 сом. И говара 600 сом. Иш чи? Иш ҳозир ремонт овардаги, барои ремонт. Инаҷа ҳаст ина. И майдоши? Иш майдош 350 500 сом калонаш. 350 майдаша, калонаш чанд? 500. Калонаш 500. Иш майдашам 350. 350. 250 муҳрадор. И дигариш 250 бародар. 150 инаё. Иш 150. Ина бу говро дорем. И говро чи? Не 300 сом инаё. Ё 300? Ё 300. Ё 600. Ё 600. Ишам 500. Ирам 500. 700. 700. 300. 300. 250. 250. 750. 750. 250. 750. 750 бародаро. Говрои хубам. И сандуқҳо 300. Ёрам 300. Иш 250. Шкафҳо 250. Ишам 250. Ё барои ҳамин телевизор ҳамин чизо анда? Як размер. Як размеран барои телевизор, барои кухния, барои 4 полка дора. Ка бо ҳуш 800 сомонӣ. Ира 800 сомонӣ мегам. Ин бародаро калони беҳтарин. 800 сом 4 полка дора, ду кашак дора. Ду кашак дига дора. Ин. Ё мақсад бо савдо мешаванд, ай хай? Любойша савдо мекунад. Бародаро, ҳам занг занед, бо савдо мешаванд. Любой ҳам занг занед, аз номи канали мо салом расонед, иншаалло бо савдо. Номери телефон ту чанд анака? 911 911 02 02 56 31 56 31. Занг занед бародаро. 93 ҳам дорад. 93 700 700 56 31 56 31. Ё бародаро, вообще сандуқҳои замонавианд. Нархош ҳозир мефаҳмем иншаалло. И сфедо чандиян ака? 600 сомониш мега. Ҳарзиша? И тангиёши? 900. Ёша 900 сомон мега. Ё чи? Ё 500 сомия. И сфедоши? Ёша 400 мега. И тангиёши ё? Ё ёра 800 сомон мега. О майдаки ши болонги? Болонгиш 500 сомон. Ёш ҳама 800 яна? Ду размер, эй, ду ранга ҳардиш 800. И сфечи ё 600 яна? Болонгиши? 400. Болонгиша 400 мега, и дигари ё 600 калонаш. И чи? Ёрам 800 клинка печан. Ёшам ё 400 яна? Ёша 400 мега. Ё чи? Ё 500. Болонгиш чи? 400. Болонгиш 400, асали ё 500. Ё 500 я. Ёши? Ё 600. Ёро 600 мега. Ма 600. Ёшам қаян ё диган? Ёрам 600 я. Бародаро, сандуқҳои беҳтарин. И майдо чи? Ё 250 я. 250. Ина сандуқҳо бародарон, занг занед, иншаалло бо савдо мешаванд. Ё савдош меяд? Ҳамин сухан кунед, иншаалло савдо мешаванд ҳамаш, любойташ. Хушбахт бошед. Шкафҳоро метавонад? Бародаро, шкафҳо 220 сум, 250 сум. Кадмаш 220, кадмаш 250. Ина ёра 220 мега. Ёша 250. Ё ҳамаш 220 яна? Ёра 220 мега. 220 шу мега. Ё чандиян? Ё чандиян? Ё 250? Ёша 250 мега, бу савдо мешавад. 250 бу савдо мешавад бародаро. Номер телефон чанд нака? 919 21 08 08. Занг занед бо савдо мешаванд. 0800 08 09 919 28 21 08 08. Бародаро шкаф дар дура. Ё нархи чанди яка? 600 сом. Нархаш 600 сомон мега. И болонгиши сандуқ 220 220 сомон. И шкафо чи? 280 280 мега. Сандуқ болоши 930 сомон. Шкаф. Сандуқ. И сандуқо чи? 220 не? 220. И сандуқо гулдор чи? 300 сомонӣ мега. Савдо мешавад. Ай 300 бо савдо мешавад, не? Савдош мекунад. И чи яка? Ишам 130 сомон. И шкаф чи? 6 та дарча дорад. 450 сомон. И калонуши? 350. Иш 350. Иш 4 та дорад. Та кажа, та дар. И сандуқш яка? 200 сомон. И чи? 300 сомон. И сандуқҳо ҳар сеш я нархая? Чандиян? 300. Ёра 300 мега. Бо 300 савдо мешаванд. Ишам ам қаям вая? И чи? 220 сом. И хушбахт нависага и чанд? 500. Евро 500 мега бародаро. Бо савдо мешавад. Ина ё хубтара ки ҳам айҷа ҳуй мешава, 500 ян ҳам айҷа ҳуй мешава, ҳам бо айнаи боло. Ду дар дорам бародаро. Сандуқҳои навбаромад. Беҳад сандуқҳои хубанд. Ҳамё ҳамаш ҳамон ду дари доранд, а? Ҳамё ҳамаш ду дари доранд. Ӯ майдаи болош чанд ай? 350. И 350, и поёнгош 500 сомон. Ёша 500 мега. Ёрам мумқа 350? Ёшам 350. Ёрам ду дари доранд, а? Ёшам ду дари доранд. Ёши 350? Ёшам 350. Ина и чи оли? Ёрам 500. Вообще сандуқҳои хубанд. Ӯ майдакишам 350 ая? Ишам 350. Ёш 500. Калоно 500 яно майдош 350. И майдаш чанд ай? 120. 120 сомон мега. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ бародарони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дар навори имрӯза нархҳои сандуқ, говара ва каравоти чӯбӣ ва ин чизҳо. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва ҳам дастгири худро фаромӯш накунед. Лайк биҷиқед, дар канали мо меҳмон бошед, ҳатман подписаться кунед. Ира 5000 сомон гуфти яка? 3.5 да 2.5 ай бародаро, 5000 сомон ай. Доставкаш бепул ай. Доставкара бепул мега 5000 сомон. Ира оли лак аги нестан. Мақсад ранг исинуси ранг агиш нестан. Иша 1000 сомон мега. 1000 сомон доставкашу бепул. 1000 сомон. 2.5 да 3.5 ая гуфти? 2.5 да 3.5 бародаро. Занг мезани любой таша мехостаги ту иншаалло тиёр менан метиям ту. И дурунгиш ҳам ҳам қая? Ин номро телефон ту чанда? 93 500 08 80 бародаро. Ина рақамҳои телефоншон. Дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, бозори Фаровон, назди бозори Фаровон бародаро занг мезанед, иншааллоҳ бо арзон мекунам метиятон. И дар оҳани чандиян ака ё чӯвиян? И оҳаниё чандиян? Чандиян оҳаниё даро? И 500 сум, 750 сум бародаро. 500, 750. Ва и чи? Ёш 500. Чанда чанда ниё? 2 дар чанд? 2 дар 90. 2 дар 90. 2 метр дар 90 сантиметр бародаро. И трезо чандиян? 1 дар 1 20 чанд сум? 470 сомон. Ё пластика на? 470 сомон. Иш чи ядара? Ҳамин размере ҳам 470 сомон? Ишам 470. И дарои тахтагӣ чи яка? 300 сомон. Ё чанда чанда? 1 80 да 70 да 80 ҳар хел на? Бародаро 1 70 да 80 да 70. Мақсад итариш 1 80 ая. Бараш 1 70 80. Даму фирмашин бародаро, даму гуфтам гапо да заводш. Росткай сантрезо. И 1 20 да 1 30 на? Ёш чанда? 540 сомон. Ё тоҷикиян ё турецкий? Тоҷикиян. А туркиш бо қимат бародаро. Ё тоҷикиян. Ё ҳамаш тоҷикиян. Туркиш чанд мешава? Туркиш 750 сомон мешава. Инам чизошу рост кайсан амиҷа. Иш чанд ба чанд ака? Веран та чанд ба чанд? А размер ша чанди боша мея туғри менана? Ё ҳамаш заказ карди яна? Ё шам заказ карди? Ё заказ ҳам бародаро. Там заказ мени любой размер чи хеле хитон маъқула мегиранд. И берун чанди бошаш тари? И трезои чӯи чандиян? 200 сум? Ина бародаро чӯи мекофте ина 200 сомонаш мега. И стало чандиян? Юра 500 сомон мега. Бо савдо мешан. И каравотҳои майдашу калонаши 15? Иш 1800 сомонай. Чикор кар? Майдаки 1800 сомонай бародаро. Калонаш чанд? Ини калонаш 15000 бародаро. Иш 1800. 2.5 да 3.5 инаияя. Иш бо калонтара. Боз бахшиш ям мепурсем ки рости гап аниқ шейнам. Чанда чанда якаҷони? 2 ба 3. У калониши? И 2 ба 3 даст, у 2.5 ба 3.5. 15000 сомон бародаро. Ина. Ира 15000 сомонӣ мега. 15000 сомонӣ занг мезанед, иншааллоҳ бо савдо мешавад. И верант чанда яка? Якта иҷа трезаи веранти воре каҷалай. Ё закаса на? Ё заказ карги басан бародаро. Ин номра телефон то миё на? Ё беаз висикам бародаро номра телефонша мегирем. На бародаро, имо, WhatsApp ҳама чи аст. 915 11 22 33 919 06 61 61. Ҷамшед, акай Ҷамшед занг мезанад, иншоаллоҳ любой чиз дар корт боша мегирад, тиёр мекунад, метияту бародаро. Фақат шумо занг занед, салом расонед аз номи канали мо.